дӯстони азизу меҳрубонам, пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам анамин канали апаҷонмон Мама Теҷикеро баҳри шумо пешкаш кунам. Даромада дастгирӣ мекунем, видеоша тамошо мекунем, бар рекламаош и апаҷонмон каналш кодай ба умеде ки як фоидае бошад. Барои ҳамин медурем дастгирӣ мекунем. Аз номи канали мо салом мерасонем дӯстони азиз ва влоги худамонро бошад шурӯъ мекунем. Влоги мо сар мешавад. Анамихел ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозим хубем ва намин паласчакҳои балконмона бигем, кухнимона бигем бироварда шуштестем кати гудакои намҷа фаризаву маҳваш ёрдам кадестиян. аз сабабе ки сонияда мумкин нест дастша дар об бисёр задан, аз ҳамин сабаб мо қати инами ду тарафтум палас шуштем. аки ёқ калоне неста, ҳамин сета майда майдак аями балкону кухнимона бигем шуштум. ҷа фаризам шодӣ кадестай да ҳамин овбозӣ кадестай. Анами хел аллакай ма иҷа ниёра кашол кадам, ҳамин сетара шуштагиём кашол кадам ва камтарак қоқ шава рафта фариг мегирам миёрашона. аллакай хеле овуш паридагия иҷа иқадам гирифтем бар рафта бо видео карда. анами хел ва дар иҷа бошам шамоле ки шамоли гарм, шамоли буғ. нами хел дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. аз ҳамат миннатдор мешавам. ва дар иҷа мехоҳам имрӯз бо шумо як салати осонакак ва тез тайёрро тайёр кунем. ягон чиро ҷӯшондан дар кор нест, ягон кор кардан дар кор нест. ба мо чӣ дар кор аст? камтарак капуст, намехел як банкача кукуруз, ҷугорӣ, сухарик, нони хушк бигем ба тоҷикиш, қаймоқ ва инами гӯшти мурғи капчониш тайёрш намехел мегирем. дар аввал чӣ кор мекунем? Дар аввал мегирем ами чира капуста инами ба ҳамин шакл реза мекунем. ин салат хело салати бамаза аст, сервитамин гӯем ва тез тайёр. агар вақт набошад барои ҷӯшондан, барои бирён кардан ё барои пухтан, умуман барои вақт набошад, мегирӣ ҳамаша реза мекунӣ, якҷоя мекунӣ, тамом, тайёр. салат барои ҳамин ҳозир тайёр мекунам. ва дар иҷа мо апара нигоҳ кардем. ма чӣ хеле ки ҳозир мемонам дар видео, дар охири видео мемонам. ма кора аввал кардагиём, дар охири ҳамин видео мемонам. мо палас шуштем имрӯз. ма имрӯз палас шуштам. нигоҳ кардам то абед гузарора ва ма адреса гуфта будам, то абед гузарора ма нигоҳ кардам, ростӣ наомад. баъд чӣ кардем? баъд гуфтам хай биё палас мешӯем, вай наомад, мумкин ягон кор буромадаиша. намехел дӯстони азиз, ва хостам имрӯз як салат кунам. ва агар амо апа моро тамошо кадаиста боша, ҳатман ки ягон кор доштай барои амо мора хонамона наомада ё ки фаромӯш кардаи адреса, намедонам. дӯстони азиз, намехел ки реза кардем. вай гуфта буд, чӣ хеле ки дина дар эфир гуфта буд, чӣ мекунем? ош мекунем, миём ош мекунам. намехел мегирам меандозам. иҷода маҳвашам омадагия, фариза ховай, апаш ховай, маҳваш хов неста. камтарак намак мекунаму, камтарак бисёр камтарак намак мекунам. намехел як ҷоя мекунем, ин қад чӣ шава, мулоимтарак шава.
ва дӯстони азиз, аз ҳама миннатдорум, сипосгузорум ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Раҳмат ба ҳамаатон ва миннатдор мешавам ки рекламаоша нагзаронда тамошо кунед ва поделитсаро фаромӯш накунед. ва бисёриҳо аз ман мепурсанд ки шумо ютуб чанд сум мегиред, шумо пули ютуба чанд сум мегиред. Дӯстони азиз, ман то ҳозира ҳами 7 моҳ шидай каналмона, 8 моҳ шай рафтестай. мо а ютуб пул нагирифтагием. Шукри худо пул кор кадаестай чимон, ҳозир кодмонам омад. Некем пулмона нагзарондиян. Картара туғурӣ кардагием, ҳозир нагзарондиян. Иншоалло ки мегзаронанд, меҳнати хубон кардагиай. Барои ҳамаи гузарондан ҳатман бо нишон метиҳем ки чанд сум гузарондан. Ин хеле маълум нестай, дида наметонам рости гап. Ва анами гӯшта мегирам, бо ҳамун шакли чӣ реза мекунам. Ба шакли ҳамун капуст реза мекунам. Ман ҳама чиро то ҳамин рӯза гуфтам ва пули ютубам ки нишон метавонам. Не гӯшт. ва дӯстони азиз, касе ки спонсор шидания шӯхӣ нестай, 500 рубл кардагием. Як-ду кас гуфт шӯхӣ кардасте? Не, шӯхӣ нестай. Якам ҳазор гуфтед, мега бо 500. Одамо гуфтанд ки қимат барои мо 500 рубл кардагием. Марҳамат, касе хоҳишмандай бинависа. Номрора менависам, номрои ватсапи шавҳарма менависам ва ҳатман ки вай баъд номрои мара, номрои шуморо мада метиҳам, ма дабавид мекунам. Касе ки спонсор шидания, дӯстони азиз, спонсор барои актив дар ҳамун видеотон, барои подписка, барои просмотр. ҳамин хел мекунам. Якта сообщество мемонам я видеотона дар давоми видео, дар давоми конкурс якта видеотона сообщество мемонам. Бо як рӯз пас дар 2 рӯз як бор чӣ мекунам? Эфир мекунам, клюж метимтона барои дастгирӣ кардани каналҳои шумо. Мо дар конкурс чӣ фоида? Ягон пули шумо мода намемонам. Мо ҳамара дар ҳамун барои завқманд кардани подписчикон метиҳем ки завқманд шаванд, шуморо дастгирӣ кунанд. Барои ҳамин канали худам шукронаи худо камтарак пешрафтагиам боша. Мехоҳам ки ба шумо камтаракӣ кӯмак кунам. Аз ҳамин сабаб ман конкурс ташкил кардам. Агар касе хоҳишмандай нависед, дар конкурс мегирем. Дари капуст меандозем. Инем хеле ки дохтем. Баъд чира медозем? Кукуруза мекушоем, меандоземша. Нем хеле шикоидам ҳозир бо меган ки шикоиданак надошт. Не нов россиягиҳо шикоиданак доранд ё надоранд. Хеле кукуруза дохтам. Чира меандозам? Қаймоқа меандозам, якҷоя мекунам. Қаймоқаш бисёртарак боша, ба маза меояд. Қаймоқи барои торт нео 2 намуд қаймоқа. Як намудаш барои ҳамин салат палата, як намуди дигаш барои чи? Торт. Барои торташ камтарак ширина. Нака якҷоя мекунам, нағзака. Якҷоя кардем, анака бо сухарика меандозам. Як бор дига якҷоя мекунам, баъд дар лалича мегирам. дӯстони азиз, анами хел салати мо тайёр шуд. Ба ҳама иштиёи таом, ба мо ҳам иштиёи таом. Хеле салати бамаза. Ҳозир намҷо маҳваш дия метим бучаша. Дина гуфтед маҳваша нишон бите, ина маҳваш. Чӣ хел буде? Ширин. ин фикр мекуна ба гам мезана. анами хел дӯстони азиз, дар инҷо видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад
ва ҳатман ки ҳамин салата тайёр кунед. хеле салати бамаза ва тезтайёр мебошад.